салом алейкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз ва ҳар ки ҷое бошен худованд нигаҳбонатон бошад. ва бисёри бародаро ами гала бисёртарак суроғ мекарданд. ай гал дори фурӯшӣ надори ё ки ами гал суратҳо бошад равон ка мефтанд. бародаро ина видеои тоза шира дар ёвон задагием дар дигим совхоз. Ана гал номери 25 ба колери номери 21 задагием. И гал номери 55 бародаро ва касоне ки мехоҳен амхе ремонт кардан дар ҳамин номерҳои боло экран мондагӣ бинависонед. Насшуд нарх наво суҳбат мекунем, мерем ремонт ҳам мекунем ва касоне дар амхели гало дар кора метавонанд дар WhatsApp бинависонанд. роликҳои фурӯшӣ дорем, ролик люстр, чӣ намуд маҳсулоти ай сохтмонӣ дар кора фурӯшӣ дорем, дастсафка ҳам дорем бародаро. ва нигоҳ кунед хона чӣ хел базеб омадагиай. И гала свети шоколадни қати сиёҳ қати фиолет қати ман бисёртарак истифода мебарам. гали катакатай базеб меояд, хонара нехели кушод мегирад, базеб меояд. баъдан ин адкосҳоро ҳам задагием. бисёриҳо мефтанд чӣ адкосҳои дар тиреза намезанӣ. ин адкоси дар тирезаро хонадор хост ва хоси хонадор задем. ина нигоҳ кунед адкоси дар тиреза чӣ хел омадагиай ва хона чӣ хел омадагиай. бисёриҳо дар комментария менависонанд ки адкосҳоро намезанӣ. ина задем адкосҳоро барои шумо ва дастгирро фаромӯш намекунем бародаро. ҳамун лайкҳоро мемонем. касоне ки меҳмоне дар канал обуна мешем ва видеоро дар имо WhatsApp поделиться мекунем ва худованд нигаҳбонатон бошад.